Салому алайкум дӯстон. Бисёриҳо чӣ хел мепурсанд барои болои қулина. Беҳад материали нағзай моли Эрона. Иро мешӯӣ бо ҳам хеда болои қулин барои хонаҳое ки бисёр кӯдак доранд беҳтарин материале. Размер хати ина ватсапшон нависагим. Адрес бозори Корвон, пажарка дасти рост 116 дукон. Ина иш дубадувай. Дӯстон аз 1.2 то 6 доранд. Нархошон ҳар хеле дӯстон, нархи оптовиша ҳар хеле. Мисол 5/3 450 сомонае, 3/4 360 сомонае, ҳар хеле дӯстон. Агар хато накунам 5/3 ё 460 450 сомонае. Инҷа размеришон ҳар хеле дӯстон. WhatsApp да нависем, рангошаш кадом размере ки дар кори шумо рангош ҳамаша роӣ мекунанд дӯстон. Агар адреса навебинед занг занед, ёки доставкарам доранд, ҳуй мекунанд, бо нишонтон метавонед ки ай пеш биён бинед дӯстон. Рангошон беҳад бисёре дӯстон. Кадоми заказ кардане биё бина тамошо кунед. Ёша нав овардан вақте ки камера кардана нав овардан бори навай 3/2 дора, 4/3 дора, 5/3 дора, 6/3 дора, 2.5/1 ҳар хеле размер.